зиндагӣ дарёи пурпешу тоб аст. танҳо инсонҳои комил метавонанд аз ин гирдоби зиндагӣ ба осонӣ бароянд. ман аз қафои ин корҳои ифлос, яъне қатлу куштор машғул гаштам. нафаҳмидам шумо кӣ ҳастед? гӯш кун, ман ба ту ягон зарар намерасонам. дар мошин шин, ҳамаашро ба ту мефаҳмам. охир ман туро намешиносам. чаро маро ба ин ҷо овардӣ? магар ман ба ту чӣ медонед ки мо давоми чанд сол аст ки дунболи ана ҳамин гурӯҳи муташаккил ҳастем. инҳо дар дохили давлатамон аслан ба нашъатҷалобӣ машғул буданд. вуҷудамро як меҳре фаро гирифтааст. тамому шабу рӯз чашмони зебоят ба назарам намоён шуданд. намедонам, ҳеҷ фаромӯш карда наметавонам. ман шуморо ҳеҷ вақт тарк намекунам. шумо дар куҷое бошед, ман ҳам ҳамроҳи шумо меравам. ҷои зист бароям муҳим нест. бароям ту ва хушбахтии мо муҳим аст. Ладно, брат, без проблем. Фархад, послушай меня внимательно. Поедешь в Краснодар, пообщаешься с ребятами, обязательно мне позвонишь. саломи бобои қосимро ба ту мерасонам. охирон хоҳишатро гап зан. фарҳод шуморо зинда намегузорад. Фарҳодро зада, пулборро гир. Тамом ака. усмон, силоҳро ба ман партоф. уро зинда ба пеши пои ман меоред. агар ба як тори мӯи сари додарам ягон чиз шавад, ба ҷони духтарат ҷавоб медиҳӣ. уро бо дастони худам нобуд месозам. назди қонун ҳамаашон ҷавоб диҳам.